аллоҳ гуфтааст, ки касеро аз ман зиёдтар дӯст дорӣ, ӯро аз ту мегирам. бе ӯ зиндагӣ карда наметавонам магӯ. туро бе ӯ зиндагӣ медиҳам. ва мавсим мегузарад, сояҳои дарахт шохаҳои хушкро хушк мекунад. боби сангин ҳатто агар худро зинда мекунед, як рӯз даст мегардад ва ақлат дар ҳайрат мемонад. дӯстат ба душман бармегардад ва душман хеста дӯст мегардад. ин дунёи аҷиб аст. ҳар як чизе ки амалӣ намегардад мегӯед амалӣ хоҳад гашт. намеафтам мегӯӣ меафтӣ. ҳайрон намешавам мегӯӣ мешавӣ. аз ҳама аҷибаш ҳамин аст. мемирам мегӯӣ, аммо зиндагиро давом медиҳӣ.